ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як хонаи дигар назди ҳавлигӣ дар чортуд. Бисёр ҳавлияки хуб аст барои нафароне ки ҳавлӣ мекӯбед, барои оилаи калон ва барои зиндагӣ. Нигоҳ кунед, сотиқаш тақрибан 11 аст, яъне ҳуҷҷата дидем 11 сотиқ аст. Иборат аст ду ошёна, як такхона. Ҳар як ошёна 250 метри квадратиянд. 250, 250, 250. Дар умум 750 метри квадратӣ ва як қисми ошхонаи беруна дорад бо меҳмонхона ва алоҳида аст. Такхона баландиш 4 метр аст. ин хонаорам ҳамин қадар ҳастанд. замини кушоди васеъ гирду атрофи хона гашта мешавад. масъалаи об мушкилӣ нест. ин ҳоли оби бемоторае. дар дохил мотор доранд, яъне фишори баланд хати об аст. Якум ошёна таъмир дорад, дуюм ошёна таъмир надорад. даромади такхона ҳама ҷо санг, фасади хушрӯ, замини калон аст. нархи ин зебогӣ $650,000 аст. қисм бинед чӣ қадар удобни кардагӣ ҳастанд барои меҳмонон. сета дег, танӯр, шашлик, мизи корӣ, аҷоибот. баъд боз чӣ дорем? ҳаҷа як ҳоҷатхона, ҳамоми кушо. чӣ хеле ки таъкид кардем, озод гашта метавонед. бениҳоят масрафи калон кардагӣ аст дар таъмири ҳамин бино. хай такхона таъмир надорад ва аз пеш мебинед. дӯстони азиз, баланди ин хона 4 метр буд, камтар фуровардем ҳозир 380 шудааст. бениҳоят баланд аст, фазои кушод аст. аз ин тараф ошхона дорем, ҳоҷатхона, ҳамоми умумӣ дорем, гардероб дорем ва 3 хонаи дигар. баромад ба дуюм ошёна. меҳмонхонаша мебинем. нигоҳ кунед. вай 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 вай. бениҳоят ошхонаи калон аст, тақрибан 60 метри квадратӣ худи ҳамин меҳмонхона. дар бораи таваққи чӣ гуфтанӣ надорам. бениҳоят калон аст. ина ба фирмия 20 нафара озод шишта хӯрда метавонанд. хона вайфай дорад. свети доимӣ ҳаст. трансформатори алоҳида овардагӣ ҳастанд. мана теплый пол дорад. ҳозир худи ҳамин фаршҳо гарм ҳастанд, яъне кафилҳо гарм ҳастанд. вадинои теплый пол, яъне фаршҳои гарми обӣ бурдагӣ ҳастанд. бениҳоят гарм аст хона. ошхонааш ин қадар фазои кушод дорад. мизи корӣ, техника, холодильник. баъдан ҳоҷатхона, ҳамоми умумӣ. иҷа гардероба, як чизои шахсӣ доранд, нишонтон наметиҳем. ҳуҷраи хоб, бо ҳоҷатхона, ҳамоми дохила. ва боқӣ монд охирон хона. нигоҳ кунед, дуюм ошёнамо хеле маҳкам кардагӣ ҳастанд. усу таъмир надорад, ба фикрам штукатур дораду перегородка. дӯстони азиз, дар тавсиф рақамҳо ҳаст.
саволотон бошад занг занед пурсон шавед. бо хи дар амони худо бошед. худо нигаҳбон.